як ғизо тайёр кунем. Чой пой, як овқотчай майда ки офитсерский мекунем. Овқоти офитсерский. ҳозир алова гирён мекунем. иҷада продуктҳои боқимонда ба пага ҳезми қадар ҷамъоварӣ кардем. ҳезми тару хушк овқот кардан дар кор ки аллакай бега шуд. ғуборай ғубор, чанг ғуборай табиат хушрӯ намудор нест. абас шамолай хокборуш. ҳозир дӯстои азиз чой қоқ мепартоем. чой какути яъне ё ҳамаш чояй. инро мегирем мепартоем. зарзарак меовем. пешмон мегирем мепартоем. мешавад чой.
دوستای عزیز، тамошобинои арҷманд ва хеле гиромӣ, уж накадем мо аллакай соат ай 10 гузаштааст. позитсия мегирем, мудофиаи худмона мустаҳкам мекунем, абарон мегирем ба истилоҳи русӣ. омадани хинзира интизор мешем. мо тайёрем дар иҷа, дар ҷое ки хук меояд, дар гандам медрояд. дар ҳамуҷа тайёр шиштагӣ, нафсияки случи тавар гирифтагим пешмонда, милтиқ тайёра тир дар тирдон гузоштагиай, тирша гузоштагим, қаторвазна дар пешмонай. эна қаторвазна дар пешмо тайёр. хоб, хай дига мо рост дига намепечем. агар ки печиди, курпа печиди, гарм мешай, ховуд мебара. вақте ки хунук хурди, ховуд намебара. дар ҳамиҷа истироҳат мекунем, дроз мекашем, ждат мекунем ки кай хуго меоя. агар овози тир шид, дӯстои азиз, натарсен. овози тир нашид, бифаҳмем ки посбона хов бурдагиай. ситораи тоҷикистон наметова ғуборай. ҳамин аянтошка дар хавфум ки яке нашава ки хук гуфта бизанем бомбара. ои одам ховолу боша, агар ҳар як кор шиданаш мумкинай. мо антошка кам кам дар хавфумо. хай дуртарай, оли маҳтоб мебироя. маҳтоб бибироя, баъд мебинӣ, мешиносӣ. хелам хеле дӯстои азиз, агар ки ягон воқеа ва ҳодиса шид, ягон аҷоибу ғароиб, ҳатман шуморо дар ҷараён мегузорем.